салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали боварии ман. Бародарон нигоҳ кунед. Имрӯз ман шумо дар бораи тарзи чӣ хел аз Москва ба Тоҷикистон омадан ба нафароне ки документон нест, регистратсиясон тамом шудаги ёки умуман документ кардаги нест, чӣ хел роҳи осонша барем ки чӣ хел бигӯм даққаб нахӯрем, депорт нашем, видбаренмон накунанд, яъне ки даққаби ҳамин чизо нағалтем ки масалан ё ки ҷаримамон кунанд ё ки депортатсия кунанд, ҳамин корро нашавад. Акр бародаро якмуш аз пешонитон бояд бидонед, яъне ки вақте омад кина бародаро хушрӯ мерен мебиёед чӣ хеле ки ман худам омадам ҳанам хи шумода мефаҳмонам роҳша бо диққат гӯш кунед, якта лайк шава бародаро ва дар канал обуна шавед. Хуб бародаро нигоҳ кунед, аз метро Котельник сувор мешед автобус Жуковский, аэропорт Жуковский сувор мешед, 110 сум боша ё 105 сум боша мехеле хуб хушрӯ меёрата дари аэропорти Жуковский 20 метр 30 метр монданда меёра мефурората бародар аямуҷа мефурои рост аэропорт медрои амо ҷое ки мегзари ку сумката мемонӣ багажта мемонӣ телефоната мемонӣ кислота холӣ мекунӣ мегзари облаҳва бародар ягон кастра ягон кордор нест мегзари ки рафти агар вақти регистратсия боша багажта меспорӣ регистратсия набоша агар амуҷа мунтазир мешӣ соат минутиш омад регистратсия сар меша меспори чизота багажота мебурои дуюм этаж бародаро дар дуюм этаж як роҳи дига аст тамом амо масалан як роҳи қини дигаш мондаги тамом дар дуюм этаж як контроли дигае ки ҳамин хеле аҳамият битен дар вақти амо гузаштанда якта места намедонам подполковник ягомшам хеле места авай ай ҳамара не бародаро ай ами ҷавоноро бисёр проверка мекунад ами як тара дид ки документ надора устар мебара ҷарима мекунад вай чӣ кор мекунад иш номаълум бародаро ҳамон вақти вай уст рафт бародароне ки дар пеш документ доред илтимос шахсоне ки бе документанд мон бояд тез бигзаранд шумо документен ба ҳазур бигзаред мон ҳамон одамое ки документ надоранд ҳавая бигзаранд ҳамиёра роҳ битен то вай омад вай ки омад документдоро гузаштан гиред ҳамин як каса қапид худо ҳеҷ кара нақапа як каса қапид ҳамин усубур ҳамон момента метавонед ки бе документдо тез бигзаред ҳамеша гузашти бародар облах бар усуш дига ягон хел документи намепурсанд ҳам мепурсанд печат мезананд ҳам хеле коро тамом хуб меравед ба ҳамон ҷое ки посадка залда мери мешинӣ то сувор шудани самолета бародаро ҳамин роҳи осон шуда шумо да гап задам барои шахсоне ки документ накардем ҳамин рӯзо дар Россия яъне 3 моҳ 1 сол 2 сол фарқе надорад барои одамои бе документҳо барое ки ман ай таҷрибаи худам гузарондум ҳамира шумо да фаҳмидем ки ҳамин роҳи осон шад барое ки агар одамое ки ба такси мерем бародаро 3 километр 4 километр мондани аэропортро худо медонед ки онҷо як пост мекунанд манъ мекунанд любой каса манъ мекунанд паргому ҷарима мекунанд барои ҳамон ҳамин ҳама роҳи осон шад як бор дига такрор мекунам метро Котельник мери ҳамон стоянкашда автобуса сувор мешӣ рост Жуковский тамом облаҳ ва уст регзари мери дига ягон гап намеша ҳамаш тенҷай ине ватсапи ма да муроҷиат кунем бародаро нашоти канало YouTube кадом дар корай бародаро канало YouTube 1000 подписчикто канали 43000 подписчик ҳастай дар фурӯш барои шахсоне ки мехоҳанд ки дар ҳамин сомонаи YouTube блогерӣ кунанд бизнес пеш баранд ё ки барнома кунанд фарқе надорад каналҳои тайёр дорем метавонем ки муроҷиат кунед ина ватсапи ман хуб дар бораи як бизнеси дигарам гап мезанам бо диққат гӯш кунед шахсоне ки мехоҳанд тиҷорати кроссовки кунанд яъне бизнеси кроссовки кунанд тамоми шаҳрҳои Россия дастафка дорем бо нархҳои оптум 500 рубле сар мешавад то 3000 ада ватсап да муроҷиат кунед суратҳо шоҳидон мекунам ё ки дар группа хуштон мекунам бигирен тиҷората пеш барен сезон сар шидестай метавонед ки тиҷорат астақбол хабен ва бизнес шавед яъне ки бизнесмен шавед хунободу сарбаланд бошен дӯстони азиз барои жилутка барои геморит барои иммунитета баланд кардан барои одамое ки ҳамхӯрбагишон сустай барои простатит доранд барои ҷигар сустав ина бесплодный женский ҳам буда яъне занакое ки гудак намеёванд ина барои инора ҳам буда яъне ки ҳама доруворо дорем дар ватсапи мо муроҷиат кунед тамоми шаҳрҳои Россия дар сафҳаи мо бесплатния